Ки дар баробари соҳибони марказҳои компютерӣ дар кадом точкаи Душанбе боша, акаҷон? Албатта, ки ба фикрам, выдворение кардагиян. Салом ба ҳама нафарҳое, ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. Як мавзӯи нава пешкаши шумо мегардонем, баъдан комментарияҳоро мехонем. Чӣ хеле ки медонед, корҳои мавсимӣ сар мешавад барои ба хориҷа, ба Англия сафар кардан. Барои ин бояд, ки шумо аввалан анкетаҳои худтона пур бикунед. Касе ки мехоҳад анкетаи худша пур бикунад, рақаме ки рӯи экранда мебирояд, дар ватсапаш бинависонед ва суҳбат бикунед. Мавзӯи асосии имрӯзаи мо: қарори нав, бозиҳои компютерӣ Counter Strike ва GTA дар Ҷумҳурии Тоҷикистон манъ карда шуданд. Милитсияи пойтахт муборизаро бар зидди бозиҳои компютерӣ пурзур мегардонад. Минбаъд соҳибони марказҳои компютерӣ барои ҷалби ноболиғону ҷавонон ба бозиҳои компютерӣ Counter Strike ва GTA ба ҷавобгарӣ кашида мешаванд. Раёсати Вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе ҳушдор додааст, ки дар баробари соҳибони марказҳои компютерӣ ҳамчунин муаллимон ва падару модароне, ки фарзандонашон ба чунин бозиҳо машғул мешаванд, музоҷот карда мешаванд. Тибқи хулосаи экспертизаи таърихиву фарҳангии Вазорати фарҳанги Ҷумҳурии Тоҷикистон, ин бозиҳо дорои хусусияти зӯроварӣ, қатлу куштор ва ғоратгарӣ мебошад. Вобаста ба ин, Раёсати Вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе аз кулли соҳибмулкони чунин марказҳо талаб менамояд, ки минбаъд ба паҳнсозии ин бозиҳо роҳ надиҳанд. Милитсияи пойтахт шаҳрвандонро огоҳ намуданд, ки минбаъд рейду амалиётҳои санҷишро дар чунин марказҳо роҳандозӣ менамоянд. Яъне ки ҳар як интернет-кафее, ки кору фаъолият мекунад, ҳамин гуна бозиҳоро барои ноболиғон ва барои ҷавонон дар он ҷойҳо манъ кардан, барои пешгирӣ кардан аз баъзе аз кирдорҳое, ки имрӯз баъзан нафарҳо даст мезананд ё ки ба он роҳҳои безеб мераванд. Ва ба ҳама нафарҳое, ки ба ин корҳо машғул мебошанд бо бозиҳои компютерӣ, яъне ки нафарҳое, ки соҳибмулк мебошанд, интернет-кафе доранд, аввалан ки огоҳишон доданд, ки дигар мақсад ин гуна бозиҳоро роҳандозӣ накунанд ба мардум ва дар ҳолати такроран баъд дастгир намудан ба ҷавобгарӣ кашида мешаванд ҳамун нафарҳое, ки дар интернет-кафеҳои худшон мисол ҳамин гуна бозиҳоро пешкаши мардум мегардонанд ва мардум ба ин гуна кирдорҳо машғул мешаванд. Ин буд як информатсияи наве, ки аз ҷониби Раёсати Вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе пешкаши тамоми шаҳрвандон шуд ва мо хостем, ки ба маълумоти шумо низ ин чизро расонем, то огоҳ бошед. Акнун комментарияҳоро хонда, ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонем. Ягон нафари шумо дар Россия қарор дошта бошед ва хоҳем, ки дистанционный дарс бихонед ва соҳиби студентский билет бошед, агар рақамҳошон рӯи экранда мебироянд, қатишон суҳбат кунед, дар чорчӯбаи қонун кори шуморо буд мекунанд. Халида нависонда: «Забони кореягӣ гуфтен ройгон ҳаст, дар кадом точкаи Душанбе боша, акаҷон?» Дар донишгоҳи аграрӣ. Ҳамунҷода тақрибан 2 моҳ ё ки 3 моҳ шудагие, ки шаҳрвандо рафта курсҳои ройгона аз худ кардесиянд. Як нафари дигар нависондае, ки: «Салом, ака, ман як солу як моҳ шид ай Тоҷикистон омадам Москва, 3 моҳа регистрация кардагӣ будам, тамом. Барои он ки ман хонашин, кӯдак таваллуд кардам. Ҳозир агар ман границаи Қазоқистон гузарам, мешавад?» Миграционный картатона шумо чӣ ба қайд гирифтагиед? Мисол, дар ҳолате ки гости ба қайд гирифтагӣ бошед, вале ғайри регистрация дигар ба шумо ҳеҷ чиз лозим нест. Ва агар шумо миграционный картара работа ба қайд гирифтагӣ бошед, дар ҳолате ки шумо кор мекунед ё ки кор намекунед, и фарқияте надорад, ҳатман бояд талаботҳоро ба ҷо биёред. Яъне ки бо миграционный картаи работа патент доштан зарурӣ мебошад. Али нависонда: «Через суд омадагим Тоҷикистон, як моҳ шид, дар спискаи 120 ҳазора ҳастам». Дар спискаи 120 ҳазора бошӣ ва через суд равон кардагӣ бошанд, мисол, постановлениеи суд қатъӣ, албатта ки ба фикрам, выдворение кардагиян, равон кардагиян. Як нафар нависонда: «Салом, акаи Сормон, ҳамун тафтишкунӣ 120 ҳазора чӣ шида? Гуфтӣ, нишон метем, рӯзҳои наздик пешкаш мегардонем». И ба хотири одамое ҳастае, ки мисол баъзе нафарҳо истифодабарии сайта намефаҳманд, наметавонанд бидроянд, бибинанд, ки мисол дар ҳамун рӯйхати 120 ҳазора номшон дар чёрный списка ҳаст ё ин ки не. Мо ба ҳамун хотир и гапа гуфтем, бародаро. Обидзода нависонда: «Ассалому алайкум, ака, сози, тенҷӣ? Оиди дар Корея чӣ ихтисос доштан ва чӣ қадар ойлик буданаш мегуфтед? Пешакӣ раҳмат». Ҳеҷ чизора маълумотш нестай, танҳо шумо метавонед аз Вазорати меҳнат маълумот бигиред ва барои ба қайдгирӣ, барои номнависирам шумо метавонед, ки ба ҳамун Вазорати меҳнат муроҷиат бикунед. Мисол, оиди ихтисосош аз ҷониби Корея ҳозир ягон информатсия шидагӣ нестай. Рамзик нависондай: «Ассалому алайкум, ака, ҳамин призыв и армия Хуҷанд кай тамом мешавад?» Не только Хуҷанд, дар умум дар Ҷумҳурии Тоҷикистон 27 ноябрда ба анҷом мерасад. Мақсуд Ҷураев нависонда: «Салом, бародар, ҳамин списка ра ай куҷо гирифта мешавад?» Списка и 120 ҳазорара, нафарое ки хитон сайтҳоро бифаҳмед, сайти Меҳнаттиҷӣ, ҳамунҷо медурен ва проверка мекунед ному насаби худтона. Хоб, барномаи имрӯзаро ҷамъбаст мекунем ба ҳамин. То барномаҳои дигар Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.